Ман дар гармхонаи назди ҳавлигии худам, ки аз 15 сотиқ иборат мебошад, чор гармхона дорам. Якта гармхонаи замонавӣ дорам, ки бо ниҳолак шинондани барвақтӣ, ки ман 20 000, 25 000 ниҳолак мешинонаму моҳҳои январ мешинонаму моҳи март ба савдо мебарорам. Баъди ҳосиле ки ниҳолакҳо ма ба савдо баровардам, бо мондагӣ ниҳолакҳоро ин чор гармхонае, ки айни ҳол фаъолият кайсодаст, хеле шумо мебинед, нашунамо дорад, ҳамёра ҳисоби ҳамон ниҳолакҳои худам бо мешинонам. Чӣ худро дорем, мезоҷони худро дорем, ки пеш аз тухмӣ шинондане, ки дар гармхонаи замонавӣ мо тухмиро мешинонем, ана деҳхоҷагию деҳқонӣ аз мо мегиранд ниҳолакҳои моро, бодринг, помидор, болгарӣ мегиранд, барое ки онҳо медонанд, ки тухмии мо, ниҳолакҳои мо бохушсифатанд. Мушкил буд, лекин дар и вақти пневмония и ковид агар мо ҳамин ҳунармо намебуд, се оила, ман худам хати чор оила дар як хона зиндагӣ мекунем, аз кадом ҳисоб мехӯрдем? Зиндагӣ беҳад барои ман мушкил буд. Барои ман худам танҳо монда будам. Бародарам тарафи Россия муҳоҷират шуда буданд, шавҳарма кушта буданд. Баъд ман зиндагиро омадам, худам танҳо дар ҳамин деҳае, ки ҳозир ҳастам, ҳаминҷа дар хонаи бародарам сар кардам. Хонаи худам дигар азбаски ёш будам, чор нафар фарзанди ноболиғ доштам, рафтан тарафи худам тарсидам, шаҳраки Гаротилда буд. Баъд ҳамин ноҳияи Вахш, ки ҷои таваллуди мане, ҳаминҷа омадам. Бародаром шинохтҳои зиёд доштанд ва ё мана дастгирӣ карданд, аз тарафи хӯрока таъминам карданд. Мушкилӣ буд, не ки ҳамаи мушкилиҳоро аз сар гузарондам.